бозиҳои даври сеюми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якум баргузор гардиданд. Дар ин даври мусобиқа дастаҳои футболи Шодмони шаҳри Ҳисор ва Паншери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба ҳам омаданд. Дастаи Паншер таҷрибаи бои бозӣ на танҳо дар Лигаи Якум, ҳатто дар Лигаи Олиро дорад. Аммо дастаи Шодмон бошад тими навтаъсис буда сеюмин бозии худро дар Лигаи Якум ва ҳамзамон дуюмин дидорашро дар ҳузури мухлисонаш анҷом дод. Ёдовар мешавем, ки Шодмони Ҳисор дар даври аввали чемпионати Тоҷикистон аз моҳири ноҳияи Ёвон ва дар даври дуюм бошад аз орёни шаҳри Исфара шикаст хӯрда буд. Барои эътимод ва боварӣ бахшидан ба ҳар як бозингари дастаи Шодмон дар ин дидор ғалаба лозим буд. Вохӯрӣ дар варзишгоҳи ҷавонии шаҳри Ҳисор сурат гирифта, дар ниҳоят бо ҳисоби мусовӣ 1-1 ҷамъбаст гардид. Дар қисмати аввали вохӯрӣ футболбозони дастаи Паншер ба задани гол мушарраф шуданд. Саъидтараш дар дақиқаи 37-уми майдондорӣ Муҳаммад Ризомов тӯбро вориди тури дарвозаи соҳибони майдон сохта, ҳамин тавр бартариро ба даст гирифтанд. 45 дақиқаи қисмати аввали вохӯрӣ бо ин голи задаи бозингари Паншер Муҳаммад ба анҷом расид. Дар қисмати дуюми рақобат футболбозони дастаи Шодмон зери дастгириҳои мухлисони бешумори худ талош кард то ба натиҷаи мусовӣ даст биёбад. Бояд бигӯем, ки дар идомаи вохӯрӣ дастаи Шодмон то охир ду футболбозашро аз даст дод, зеро довар ба ду бозингари соҳибони майдон корти сурх нишон доду аз майдон берун шуданд. Бо вуҷуди ҳайати каф соҳибони майдон то охир мубориза бурданд ва ҳаминак дар дақиқаи 90-уми рақобат ба задани голи ҷавобӣ мушарраф шуданд. Сорбон Ғоибназаров партофти ҳамдастаашро аз канори майдон самаранок истифода карда тӯбро билохира вориди тури дарвозаи меҳмонон сохт ва ҳамин тавр дастаи Паншери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ имкони хуби ба даст овардани ғалабаро дар сафар аз даст дод ва ҳамин тавр бозӣ бо ҳисоби мусовӣ 1-1 ҷамъбаст гардид. Барои дастаи Шодмони Ҳисор ин аввалин имтиёз дар Лигаи Якум маҳсуб мешавад. Ёдовар мешавем, ки дар даври чоруми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якум дастаи Паншер дар хонааш Парвозро истиқбол мегирад. Шодмон бошад ба меҳмонии тими Гулистон меравад. нахустин бозии хонагии дастаи сарҳадчии ноҳияи ба номи Мир Саид Али Ҳамадонӣ бо дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ҳамадонӣ баргузор шуд. баъди ба майдон баромадани дастаҳо нахуст бо садо додани суруди миллии Тоҷикистон маросими расмии ифтитоҳи мавсими нави футбол байни дастаҳои Лигаи Якум баргузор шуд, ки бо иштироки сарбони дастаҳо парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон низ баланд гардид. ёдрас мешавем, ки дастаи сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ дар тӯли фаъолияти хеш дар даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон маротибаи дуюм аст, ки дар Лигаи Якуми Тоҷикистон майдондорӣ менамояд. баъди садо додани ҳуштаки довар дастаҳо ба бозӣ шурӯъ карданд ва дар қисмати аввали бозӣ маҳз дастаи соҳибони майдон бартариро ба даст гирифта чанд маротиба ҳолатҳои хуби голзаниро ба миён оварданд. қисмати аввали бозӣ то дақиқаҳои охир бенатиҷа сурат гирифт ва дар як дақиқаи илованамудаи довар дастаи меҳмонон Барқчии шаҳри Ҳисор тавонистанд, ки бо голи задаи Билол Бобоев ҳисобро кушоянд. баъди ин гол дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар оғози қисмати дуюми бозӣ бошад боз ҳам меҳмонон бо як суръати баланд ҳуҷуми тезкори худро шурӯъ намуда ба задани голи дуюм муваффақ шуданд. дар идомаи бозӣ шогирдони Қаноат Латипов тавонистанд, ки бештар ба хатти ҳуҷум гузаранд ва дар як ҳуҷуми худ ҳимоятгари дастаи Барқчиро маҷбур ба қоидаститезӣ намуданд, ки довари марказӣ дар ин ҳолат зарбаи пеналти таъин намуд. имконияти мазкурро сарбони дастаи сарҳадчии Саидалии Сафаралӣ бе ягон хатогӣ ба гол анҷом дода ҳисоби бозиро 2-1 намуд. зимнан дастаи Барқчӣ дар ин бозӣ бо бартарии комил майдондорӣ намуд ва дар дақиқаи 67-уми бозӣ Фирӯз Боронов голи сеюми дастаи худро ба дарвозаи соҳибони майдон ворид кард. нуқтаи ниҳоиро дар дидори имрӯза футболбози аз ҳайати захиравӣ ба майдон омадаи дастаи Барқчӣ Қурбонзода Диловар бо голи задаи худ дар дақиқаи 81-уми бозӣ гузошт. ҳамин тариқ дидори мазкур бо ҳисоби 4-1 бар нафъи дастаи меҳмонон Барқчии шаҳри Ҳисор ба анҷом расид ва дастаи сарҳадчӣ ба аввалин бохт дар мавсими нави футбол рӯбарӯ шуд. дастаи ҳулбуки ноҳияи Восе, ки имсол яке аз муддаӣ барои роҳ ёфтан ба Лигаи Олӣ унвон мешавад, дар бозии хонагии даври сеюм дастаи Моҳири ноҳияи Ёморо қабул намуд. бояд гуфт, ки дастаи Моҳир дар ду даври аввал ба комёбӣ ноил гардида садрнишини ҷадвали мусобиқа буд. дастаи ҳулбуки ноҳияи Восе бошад бо касби 4 имтиёз дар зинаи панҷуми ҷадвали мусобиқа қарор дошта барои дарёфти 3 имтиёз ба майдон омад. дар оғози қисмати аввали бозӣ ҳар ду даста чанд маротиба имкони кушодани ҳисобро созмон доданд, вале маҳз соҳибони майдон аввалин
шуда бо голи задаи Мақсуд Одинаев дар дақиқаи 18-уми бозӣ ба пеш баромаданд. Қисмати аввали дидори имрӯза бо ҳамин ҳисоб ба анҷом расид ва дастаҳо бо ҳисоби 1-0 ба танаффус баромаданд. Дар оғози қисмати дуюми бозӣ бошад дастаи Моҳир якчанд тағйирот ба амал овард ва маҳз дар натиҷаи иҷрои зарбаи стандартӣ шогирдони Сиявуш Боев тавонистанд ки бо голи задаи Боев Шоҳин ҳисоби бозиро баробар созанд. Гуфтан ба маврид аст ки дар идомаи бозӣ маҳз дастаи Моҳир чанд маротиба имкон дошт ки дар ҳисоби бозӣ ба пеш бароянд, вале дар дақиқаҳои охири ин майдондорӣ баъди хатои дағали дарвозабони меҳмонон ки берун аз ҷаримагоҳ бо даст бозӣ намуд, довари марказӣ ба ӯ корти сурх нишон дода аз майдон хориҷ намуд. имконияти мазкурро соҳибони майдон хуб истифода намуда дар дақиқаҳои изофанамудаи довар баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ бо кӯмаки ҳимоятгари дастаи Ҳулбук тавонистанд ки як голи ғалабаовар ба самар расонида бо ҳисоби 2-1 ғолибияти аввалини худро дар мавсими имсола дар майдони худ ба даст оваранд.